ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар Зарнисор қарор дорад. Аз ин тараф 102 микрорайон, аз ин тараф бошад сафоратхонаи Амрико. Дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Ҳамин блок трезоҳояш роҳи калонро нигоҳ мекунад. Бино аз 15 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшӣ дар 12 ошшонааш ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Дар 12 ошшона қарор дорем дӯстони азиз. Ин қафои бино мебошад, манзараи қафои бино, лекин трезои хона пеши биноро нигоҳ мекунад. Инҷо ҷои зинапоя. Дар бино ду талиф мешавад дӯстони азиз. Чхеле ки мебинад падезо ҳама кафело задагӣ аллакай таъмир ба пурраги рафта истодааст ва худи хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Як хонага мебошад бо масоҳати 66.4 метри квадратӣ дар 12 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 15 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. Сохтмони бино ба анҷом расидагӣ аст, фақат каме корҳои таъмири мондагӣ тамом дӯстони азиз. Каме маълумот метиҳем оиди хона, баъд аз он дар охир нархашро эълон мекунем дӯстони азиз. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳи хона бошад ва ин бошад плашадкаи хона. Аз рӯи нақша як хонагаи пурра мебошад дӯстони азиз. Яъне ин тараф ошхона, ин тараф бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. Аммо масоҳаташ бениҳоят калон аст барои як хонага 66.4 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. Барои ҳамин шумо метавонед ин хонаро харидорӣ карда ба ҳазор ба ду хонага ҳам табдил кунед дӯстони азиз. Чӣ гуна даромадгоҳ аст, чӣ хеле ки гуфтем. Дар ин ҷо ҷои ҳоҷатхонаро ҳамон мекунед, хоратун алоҳида, хоратун якҷоя. Ин тараф як ошхона мешавад дӯстони азиз, ошхонаи калон, ошхонаи трезадор ва ин тарафро бошад дӯстони гиромӣ ба ду ҳуҷра табдил метиҳед. Ҳамин гуна вариант ҳам ҳаст. Мисол дар якташ дар ин тараф, дар якта дигаш дар ин тараф, ё ин ки дар якташро метавонед байни ҳуҷрагӣ кунед. Мисол даромада аз якум ҳуҷра медароед, ё ин ки аз ошхона. Чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст, ҳамин гуна метавонед проекташро тайёр кунед дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Дар Зарнисор трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. ҳозир ба шумо нишон медиҳем. Марҳамат дӯстони азиз, тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. Минтақаи беҳтарин аст. Аз ин тараф 102 микрорайон, аз ин тараф бошад мактаби Гагарина, сафоратхонаи Амрико, сафоратхонаи Ӯзбекистон. Хулас минтақаи беҳтарин аст. Мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. Як чандта мактабҳо, чандта боғчаи кӯдакона. Оиди ин масъала умуман метавонед ташвиш накашед. Минтақаи беҳтарин аст аз ҷиҳати инфраструктура. Марҳамат. Биноям таъмирашам қариб ки ба этмом расидагӣ аст дӯстони азиз. Каме дигар корҳои таъмири мондагӣ тамом ва дар бино албатта ки отопление гузарондагӣ. Акнун гап мезанем оиди нарх. Нархи хона бошад 440 000 сомонӣ. хотир расон мекунем, нархи хона муомила дорад дӯстони азиз. Савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд аз номи канали Дом TJ. Барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони азиз. Ҳамаш чӣ хеле ки мебинед бо ғишти пухта бо сифати баланд бардоштагиянд. Барои ҳамин марҳамат. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. Барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.